Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ ранҷ азобҳоеро ба таҳаммул нагашт. Шахсеро ки азизи Қурайш буд, шахсеро ки фарзанди саркардаи Қурайш буд, шахсеро ки амини Қурайш буд, баъд аз ӯ ки каломи ҳаққа хост иблоғ кунад, расонад, мавриди чӣ шиканҷаҳое қарор доданд, чӣ азобҳое ба сараш оварданд. Мо гуфтем ки соли даҳуми ҳиҷрат, соли даҳуми баъсат, бубахшед, аз ҷониби пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омулҳузн ёд мешавад. Омулҳузн гуфт ҳазрат, зеро дар ин сол пуштибони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам Абу Толиби амакаш аз дунё гузашт. Ҳамчунин модари муъминон, азизи дили Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ғамгусори ҳазрат биби Хадичаи модармон дунёи фониро бадруд гуфт. Баъд аз ин мушкилӣ ва мушаққатҳо ба сари ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мисли борон боридан гирифтанд. Боре ҳангоми намозгузорӣ дар назди хонаи Каъба як қадар сӯхтаи разиле як мушт хока гирифта дар сари мубораки ҳазрат чошонд. Қудрати бо ӯ баҳсу мубоҳаса кардан ки надоштанд, қудрати ба суханҳои росташ посух гуфтан ки надоштанд, мисли як аҳмақ, мисли як разил як мушт хока гирифта дар сари ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам чошонд, мисли ин разилое ки имрӯз қуръонсӯзӣ мекунанд. Ҳазрат ба хона омад. Вақте духтароши ҳолата дидам, падаршу бисёр шахси бузург, шахси мутабаррик, шахси мӯътабар, гирён шуданд. Ҳазрат гуфт: то замоне ки Абу Толиб зинда буд, Қурайш иҷроата намекарданд. Аз вақте ки Абу Толиб аз дунё рафт, ин падарсӯхтаҳо имрӯз ҷуръат пайдо карданд, ин корро нисбати мо раво диданд. Имом Бухорӣ ривоят мекунад аз ҳазрати Абдуллоҳ ибни Масъуд разияллоҳу анҳ, саҳобии бузурги пайғамбар: كان نبي صلى الله عليه وسلم يصلي عند البيت وأبو جهل وأصحاب له جلوس. боре мегӯяд, пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар назди хонаи Худо намоз мегузорид, дар сурате ки Абуҷаҳли малъун ҳамроҳи рафиқош, ҳамроҳи компаньонҳош дар назди хонаи Худо нишаста буд. إذ قال بعضهم لبعض أيكم يجيء بسلى جزور بني فلان فيضعه على ظهر محمد صلى الله عليه وسلم إذا سجد. Як нафаре аз байни қавм, шориҳо мегӯянд ки ӯ малъун Абуҷаҳл буд, гуфт: кадом ғайрат доред, кадом ҷуръат доред, фалон шахс шутур киштааст, ҳамун шахси бо ҷуръаттаринтон равед ва заҳдони шутура, дар баъзе ривоят тарҷума мекунанд шикамба, аммо дурусттараш иссало ба маънои заҳдон мешавад, бачадон, ҳамун шутура гирад, биёрада, дар вақте ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам сажда мекунад, ҳамун заҳдона дар пушти муборак гузорад, то ин ки масхараш кунем, таънаш бизанем. فانبعث أشقى القوم, бадбахттарин, малъунтариншон аз байншу қоим шуд. Ин шахс Уқба ибни Аби Муайд буд, ҳамсояи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. فجاء به فنظر حتى إذا سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وضعه على ظهره. омад бадгаҳар, ҳамун заҳдони шутур дар даст, ва мунтазир истод. Вақте ки ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пешонии муборака ба сажда гузошт, овард, ҳамун заҳдони ба наҷосат олударо дар пушти ҳазрат гузошт. Ҳазрати Абдуллоҳ ибни Масъуд мегӯяд: وأنا أنظر لا أغني شيئا. Ман нигаҳ мекардам, мегӯяд, ду чашмам бум барин, чашмом кушода, аммо зурум намерасид, ман як подабон будам. Дар муқобилам қурашиҳои ашроф истода буданд, ҳар кадомаш аскар лашкар дошт. Аз дасти мани бечора ҳеҷ кор намеояд. Баъд ба алам мега: лав кана ли манаа, эй кош ки манам дар паҳлум се-чор рафиқ мешид, се-чор мусалмон мешид, ки мо ин падарсӯхтаро намегузоштем ки ин амали разилонаро бар зидди ҳабиби худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам анҷом диҳад. Лав кана ли манаа. فجعلوا يضحكون ويحيل بعضهم على بعض. بعد به خنده زدن، به مسخره بازی در آمدن، همدیگر را با نخته میکردن که نگاه کن در پشت حبیب خدا، در پشت شخصی که میگوید من فرستاده خدا هستم، یک شکمبه بوین شتر گذاشته ایم، از دستش هیچ کار نمیآید. و رسول الله صلی الله علیه و سلم ساجد لا یرفع رأسه. حضرت میگه سر در سجده موندگی دیگه سرش نبرداشت از شدت رنج الم. این کسایی که را کردن همسایه هاش بدن، خیش اقرباش بدن، هم قومهاش بدن. این پدر سوخت ها رفتاری پیغمبر صلی الله علیه و سلم میدونستند، اخلاق حمیدش میدونستند، اما دست به همین رذالت فقط به خاطر حقگویی حضرت زده بودند. حتی جاءته فاطمه رضی الله عنها فطرحت عن ظهره، تا اینکه بی بی فاطمه زهرا آمد و همون زهدان نجاست آلود از پشت بدرش گریان گرفته دور پرتافت. بعد حضرت سری مبارک برداشت، پیشانی را برداشت، پیش خدا التجا کرد. اللهم علیک بقریش. پروردگارا گفت قریش خودت سرشته کن که زوری من نمیرسد. اللهم علیک بقریش. وقتی میگه حضرت این سخن گفت برایش بسیار مشکل افتید، زیرا از دعای حضرت میترسیدند. این پدرسگا میدانستند که این شخص معصوم وقتی دعا کنه دعاش اجابت میشود، خاصتا در چنین موضعی مثل خانه خدا کعبه. و حضرت که رحمت عالمیان است، قسم به خدا اگر حضرت همین سخن تکرار میکرد خداوند قریش نیست نابود میکرد، تخمش باقی نمیگذاشت، ترحم به کودکای نابالغ شو نمیکرد. اما حضرت که رحمت عالمیان است، از میان قریش همون شخصایی را که جنایتکار بودند، همون شخصایی را که به این جنایت دست داشتند، حضرت یک یک نامبر کرد. اللهم علیک بأبی جهل و علیک بعتبة بن ربیعه و شیبة بن ربیعه و الولید بن عتبة و امیة بن خلف و عقبة بن ابی معیط و عمارة بن الولید. نام هفت پدرسگ خواند که پروردگارا همین شخصا را همین هفت نفر خود سرشته کن. قدرت ندارم من، عاجز هستم، اما تو توانای خدای بزرگ، اینا را گفت سرشته کن تا برای دیگرها درس عبرت باشد. حضرت عبدالله ابن مسعود سوگند یاد کرد، والذی نفسی بیده، قسم به خدای گفت که جان محمد در قبضه قدرت اوست. لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرع في القليب قلیب بدر. قسم به خدا گفت همه کسایی را که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم نامبر کرد همه شدید مثل سگ کشته شدند و در جنگ بدر همش در یک خندق برده و انداخته شدند. دعای پیغمبر از بمب اتمی خرابی آورتر است. تا دل مرد خدا نامد به درد، هیچ قومی را خدا رسوا نکرد. Имрӯз мо ҳам 1.5 миллиард мусулмон ҳастем. Парвардигоро, дар ин соат ки соати иҷобати дуоҳост, ин ҷонсҳо, пастор ҷонсҳо ва ӯ падарсӯхтаҳоеро ки инҳоро дастгирӣ мекунанд, ҳимоят мекунанд, ба сазои амалшон расон, то ки барои кофирҳо ва барои душманои ислом як намунаи ибрате гардад ки ҳаргиз ҷуръат карда ва дасти манҳуси хешро болои Қуръон дароз накунанд. Омин ё раббалъолам. Бисёр як аҳволи мушкиле ба сари мусалмонҳо омад. Чӣ ҷои ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, тамоми мусалмонҳо дар ин соли ҳузн ба мушкилиҳо ва мушаққатҳо гирифтор шуданд. Дигар рӯи хотири касе намекарданд. Бори ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дар назди Каъба буд. Уқба ибни Аби Муайт аз гиребонаш гирифт, ба ҳадеш сахт фишурд ки қариб ки чашмош аз косахонаи чашмаш хориҷ мешуд. Иҳоташ карда буданд, дашному ҳақораташ медоданд. Ёри ғораш Абубакри Сиддиқ вақте ин ҳолата дид, хича дар байни издиҳом партоф, гирён гуфт: атақтулуна раҷулан яқул ла илаҳа иллаллоҳ ё рабби аллоҳ. Оё шумо мардеро мекушед ки бечора фақат гуноҳаш ҳам аст ки мегӯяд нест маъбуди барҳақе магар Аллоҳ? Оё шумо дасти таъарруз бар муқобили шахсе дароз мекунед ки мегӯяд парвардигори ман Аллоҳ аст? Барои ҳамин гуноҳ шумо мехоҳед инро бикушед? Ҳазрат раҳо кардан, ҳазрати Абубакр зери лагат қарор доданд. Ҳамин падарсаги Утба ибни Рабиа дар пош кафшҳои мехдор дошт, дар рӯи Сиддиқ ба ҳаде фурӯ куфт ки дигар рӯ ба ҳамдигар якҷоя шуд. Дигар бинӣ дар чеҳра мега намудор набуд, наметофт. Ба ҳаде заданаш ки гумон кардан мурд аст, ҳамуҷа таркш карданд, рафтанд. Ҳам қавмҳош аз Бани Тайм вақте огоҳ шуданд, нимурда буд, кашон кашон гирифтан ба хона оварданаш, ҳуш надошт. Дар атрофаш мардум нишастанд, мунтазир ки оё чашмша боз мекарда боша ё не. Дар ҳолати ком буд, нохост чашмоша боз кард. Гуфт: Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ ҳол дорад? Гуфтани бадбахта бибин, ҷони худаш дар азоб, қариб мекуштанаш, фикри худ чана мекунад, чашмоша боз кардааст, аз Муҳаммад суол мекунад. Мазамату дашноми зиёдаш кардан. Модарша гуфтан: кӯшиш ки ягон таоме дар ҳалқиш андоз ки аз гуруснагӣ намбарад. Дар ин ҳол бисёр аҳволаш бад аст. Бечора модараш Умулхайр наздиш омад ки бача ҷон, бигӣ таом бахӯ камтар. Гуфт: қасам ба Худо, то замоне нафаҳмам ки бо дӯсти ман Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ воқеа рух додааст ва оё тинҷ ҳаст, солим ҳаст, ягон лақмаро ба забон намегирам, ба даҳон намегирам. Модараш ҳайрон шуд, гуфт: ман аз куҷо бифаҳмам ки дӯсти ту чӣ ҳолат дорад? Гуфт: назди Уми Ҷамил, духтари Хаттоб, хоҳари ҳазрати Умар рав. Гуфт: аз Уми Ҷамил суол ку, Уми Ҷамил аз ҳолаш бохабар аст. Модари Сиддиқ Умулхайр назди Уми Ҷамил омад, гуфт: писарам аз Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам суол мекунад ки чӣ ҳол дошта бошад, ман намедонам Муҳаммад дар куҷост, кӯмакам кун. Бечора мусалмонҳо бисёр ҳоли зор доштанд, метарсиданд ки мабодо хабаркашӣ накунанд, ҷои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба душманҳо гуфта нашавад. Гуфт: ман на Муҳаммад мешиносам, на Абубакр, аммо гуфт: агар бихоҳӣ, назди писарат меравам, аҳволша ҷӯё мешавам. Дига аз дасти модар чӣ меомад? Гуфт: биё, рафтем. Ҳамроҳаш гирифта овардаш, омад назди Абубакри Сиддиқ. Вақте ҳоли зори Сиддиқа дид, руне як гӯшти ба хун олуда, ҳама ба ҳамдигар омехта, чашмо маҳкам, гуфт: лаънати Худо бар шахсое ки нисбати ту ин зулму ситама раво диданд. Худо лаънатшон кунад, Худованд ба сазои амал барасонадшон. Аммо Ҳазрати Сиддиқ як навъ ҳамун суоли худша такрор мекард, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ ҳол дорад. Уми Ҷамил, ки зани мусалмон буд, оҳиста ба чашм чашмакаш зад, ишораш кард, ки охи модарат ҳамиҷа аст. Гуфт: аз ин хавотир нашав, модари ман сир асрорро боз намекунад. Уми Ҷамил гуфт: Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам тинҷ аст, хуб аст, аҳволаш хуб аст ва дар хонаи Арқам ибни Аби Арқам аст, ҳамроҳи бародарои мусалмон, ки ба дифоъаш камар бастаанд. Сабр кардан, вақте ки шаб шуд, мушрикини Қурайш ба хоб рафтанд, ба хонаҳо ки пароканда шуданд, ин ду зан аз ду ҷониб Ҳазрати Абубакра, ки дигар қадам зада наметонист, гирифтанд, довардандаш ба хонаи ибни Аби Арқам. То замоне ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба чашмаш надид, дилаш ором нагирифт. Гуфт: ё Расулаллоҳ, қасам ба Худо, ҷони ман як нақди муҳаққар аст, ҳичи нест, модом ки ту солим ҳастӣ. Баъд аз ин, қасам ба Худо, гуфт, агар Худованд амонат чам ки қабз кунад, ман парвое надорам, боке надорам. Худо тура нигаҳ бидорад барои нидои ҳақ, барои расонидани каломи ҳақ ба бандагонаш. Боре Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам назди хона буд, ҷомаи пашмини худша дар зери сараш гузошта буда, болои ҳамун сарша монда буд, пинак мерафт, ки Ҳазрати Хабоб ибни Арат, саҳобии Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, наздаш омад. Ҳамун шахсе ки яке аз сабабгорони ислом овардани Ҳазрати Умар шуда буд, ёдтон аст? Хабоб ибни Арате, ки сураи Тоҳоро дар варақе навиштаву дар назди Фотима ва шавҳараш, дар назди хоҳари Ҳазрати Умар тиловат мекарда, онҳоро таълим медод. Ҳамин Хабоб ибни Арат назди Ҳазрат омад, гуфт: ё Расулаллоҳ, чаро дуо намекунӣ, ки Худованд и ҷавру и зулмҳоро ай сарму дур кунад? И чӣ ҳоли зор аст? Дигар нафас кашида наметонем, дигар сармона бардошта наметонем аз ҷаври зулме, ситаме, ки куффор нисбати мо раво медоранд. О, ту ҳабиби Худо ҳастӣ, ту дуо кун, дуои ту мустаҷоб аст пеши Парвардигор. Ҳазрат мегӯяд, рухсораро бардошт аз ҳамун ҷомаи пашмин, дар рӯи муборак сирхиҳои ҳамун мӯй, ки дар зери рухсораш омада буд, намудор буд. Гуфт: ё Хабоб, муъминоне ки пеш аз шумо буданд, баъзеҳои онҳоро душманони Худо бо шонаҳои оҳанин гӯшти асабҳошон аз устухонҳошон меканданд, мегирифтанд, аммо сабр мекарданд. Ҳоли шумо ҳолту ба ин нарасид аст ку. Чаро шумо аҷала мекунед? Чаро ин қадар дар тарси таҳлука афтидед? Ҳамеша дӯстои Худо дар азобанд, ҳамеша дар мушаққат ҳастанд. Ин барои таълими шумост, ин барои он аст, ки шумо обутоб биёбед, мустаҳкам бошед. Душман ҳеҷ вақт сарта сила намекунад, душман ҳамеша ба муқобилат амал мекунад, аммо шумо бояд мустаҳкам, қавӣ бошед, ки вақте ки давлати исломӣ, соҳиби давлат шудед, тавонед, ки душманӣ ва тааррузи душманои исломо баргардонда тавонед. Дӯстҳои Худоро бо шонаҳои оҳанин асабу гӯштҳоро аз устухонҳошон меканданд, ҷудо мекарданд, аммо сабр мекарданд, шукри Худо мекарданд. Шумо аҷала накунед. Воқеан, шумо як таъриха бубинед, ҳатто агар таърихи пайғамбаро да як чашм баандозем, кадом пайғамбар дар роҳату масаррат буд? Ҳама дар азоб, ҳама дар шиканҷа, ҳама бар зид шуд. Душманои Худо таҷаммуъ кардаву мубориза мебаранд. Ягон пайғамбари Худо дар роҳат набуд. Ҳазрати Шайхатор баён мекунад: пешвоёне ки раҳбин омаданд, гоҳу бегоҳ аз пайи дин омаданд, ҷони худро дар раҳи дин бохтанд, қавли ҳақро дар ҷаҳон афрохтанд. Ин пешвоҳое ки Худои Таоло баъзан ба пайғамбарӣ мабъус кард, дӯстҳои Худо, авлиёуллоҳ, ходимои шариати ғарро, ҳар касе ки дар таърих омадааст, ҷонфидоиҳо карданд, азобҳо кашиданд барои калимаи ҳақа ба мардум расонидан. Дар нигар аввал ки бо одам чӣ шуд, умрҳо бар вай дар он мотам чӣ шуд. Одам алайҳиссалом ки дар замони ӯ ягон мушрик набуд, чӣ қадар азобҳо кашид. Муддати 1000 сол тавба кардааст пеши Худо, илтиҷо кардааст. Парвардигоро, зулм кардам дар ҷонам, Худовандо агар раҳмату мағфират накунӣ, манам мисли шайтон аз зумраи зиёнкорову дӯзахиҳо мешам. Чӣ қадар мотам кашид, чӣ қадар азоб кашид одам алайҳиссалом. Ин дунё дори осоишу дори кайфу сафо нест, дори мушаққат аст. Бингар охир Нӯҳро ғарқоби кор, то чӣ бурд аз кофарон соли 1000. Ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом чӣ азобу мушаққатҳо кашид? 950 сол қавми худша ба сӯи Худо даъват кардааст, мегуфтанд девона аст, азобаш медоданд. Фарзанди худаш аз баҳраш гузашт, зани худаш аз баҳраш гузашт. Боз Иброҳимро бин дил шуда, манҷаниқу оташаш манзил шуда. Ҳазрати Иброҳима бибине, падари миллата, падари миллати муваҳҳид, роҳат дошт. Халиле набуд ки дар манҷаниқ гузоштаву дар дохили оташ андохтанаш. Ба ҳамаи ҳамино сабр кард. Боз Исмоилро бин сугвор, кафши ӯ қурбон шуда дар роҳи ёр. Ҳазрати Исмоила бибине, дар туфулияташ Худованд имтиҳонаш кард. Гуфт: падарҷон, вақте ки маро мекушӣ, албатта ки ту ба ҳукми Худо амал мекунӣ, чашмома бибанд то ин ки ба ғазаб ба рӯи ту назар наандозам, дастома бибанд то мабодо ягон ҳаракати ноҷое накунам ки даст дар баданат бихӯра ва мустаҳиқи оташи ҷаҳаннам бигардам. Боз бар Яъқуби пайғамбар нигар, чашм карда дар сари кори писар. Ҳазрати Яъқуба ку азобоша диде, кинои Юсуфа аксара тамошо карде, чӣ азобо кашид мӯйсафеди бечора, чӣ ранҷҳое бурд, як умреро ба гирьяву ба навҳа гузарондааст. Ахираламр чашмош нобино шуд. Боз Юсуфро нигар, каздоварӣ, бандагиву чоҳу зиндон бар саре. Ҳазрати Юсуфа бинед, то замоне ки азизи Миср шавад, чӣ азобҳоеро кашид аз хурдиш, аз хурдӣ имтиҳони Худо сар шуд. То замоне Худованд бандара имтиҳон накуна, ба мартабаву ба манзалатҳои баланд намерасонаш. Боз Юнусро нигар, саргаштароҳ омада аз маҳ ба моҳӣ чанд гоҳ. Қиссаи ҳазрати Юнуса медонӣ ки муддати 40 рӯз дар шиками моҳӣ буд ва 40 рӯзи тамом фақат зикри Худоро кардааст, ёди Худоро кардааст. Боз Мусоро нигар, зоғози аҳд, доя Фиръавна шуда тобут маҳд. Ҳазрати Мусоро бибине ки чӣ азобое кашид, чӣ ранҷҳое кашид. Як миллатеро наҷот дод ва оқибатуламр аз ҳамун миллат чӣ ношукриҳоеро дид. Боз Довуди зиреҳгарро нигар, мум карда оҳан аз тафи ҷигар. Қиссаи ҳазрати Довуда зиёд шунидаӣ. Мутаассифона мо имкон надорем дар ин як соат ки муфассалтар дар ин мавзӯъҳо суҳбат кунем, аммо шумо алҳамдулиллоҳ огоҳ ҳастем, медонед. Боз бингар ка Сулаймони хидев, мулки ӯ барбод чун бигирифт дев. Ишора ба он аст ки чӣ нав хотама аз дасти ҳазрати Сулаймон як ҷине соҳиб шуда, чанд муддате даъвои сулаймонӣ кард ва ҳазрати Сулаймон чӣ азобу чӣ ранҷҳоеро мутаҳаммил гашт. Агарчанде шоҳзода буд, агарчанде худ шоҳ буд, агарчанде Худованд ҳукумати тамоми ҷинҳоро дар ихтиёраш дода буд. Боз Закариё бин ки дил дар ҷӯш шуд, арра дар сар دم نزد، خاموش شد. باز یحیی را نگر در پیش جمع، سر بریده زار در تشت چشم. قصه حضرت زکریا و یحیی را میدونه که هر دو شهیدای راه خدا هستند، هر دو به شهادت رسیدند. یحیی علیه السلام سرش بریدند، در بالا یک پدناس موندن، به پادشاه یهود هدیه فرستادند. به هیرودوس پادشاه یهود هدیه فرستادند. باز عیسی را نگر کس پایدار، شد هزیمت از جهودان چند بار. باز بینگر که سری پیغمبران، چی جفا و جبر دید از کافران. حضرت عیسی چی عذابهای کشید. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم که از بحر یک قطره من برای شما بیان کرده استم چی عذابهای را متحمل گشتند. تو گمان داری که این آسان بود؟ بلکه کمتر چیز ترک جان بود. این کاری آسان نیست. اگر این اسلام یک راه منفرش میشید و در جیب سوار جلک فسانه همیتا تکیده تکیده بره خورده میگشتی، همه دعوای پیشوایی میکرد. اما چنین نیست. مشقت ها داره، عذاب ها داره، از خود گذشتگی ها داره، زیرا مسئولی مسئولیت تر فراد نمیگذاره. قصه کوتاه، حضرت صلی الله علیه و سلم عذاب های زیادی را متحمل گشت. عاقبت الامر امید کن دیگه، امید چه از قریش کن که قریشی ها ایمان نمیارند. از این خاطر حضرت صلی الله علیه و سلم در ماهای حج که میشد به قبیله ها میگشت، نزد قبیله ها میرفت، با اونا سوال و جواب میکرد، تبلیغ دعوتشان میکرد، اما کار بسیار به سستی میرفت. حضرت صلی الله علیه و سلم پیش خود نقشه کشید، گفت به طائف میروم. طائف یک شهر بسیار آبادان و زیباست، در 70-80 کیلومتری مکه و بسیار آبادان است، از بس که آبش فراوان است، جای میوه است. همه انگور طائفی که میگیم اصلا اصلش همونجا است. تا به امروز هم میوه‌هاش بسیار شیرینند و طائف مکان استراحت سرورای قریش بود. اکثر اشراف قریش در طائف زمینها داشتند، باغها داشتند، ایلاق شد، جای استراحت. چی بگیم که امروز؟ بله، همون دچه ها شدن همون جا موجود بود. و در طائف بنی ثقیف، قبیله بنی ثقیف زندگی میکرد. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم نقشه کشید، گفت اگر بنی ثقیف مرا با پیغمبری قبول کنند، بنی ثقیف بسیار مردم جنگجو هستند، جسور هستند، تابع سروراشو هستند، اگر سردارای اونا اسلام قبول کند همش انشاءالله قبول میکنند. فقط به همین خاطر همراه فرزند خواندش زید ابن حارثه که یک زمان در خوردی پیغمبر صلی الله علیه و سلم این غلام بچه را فرزند خود خوانده و این قبل از اسلام بود، آزادش کرده بود، عازم طائف شد. در راه به هر قبیله می رسیدند دعوتشان میکردند تا اینکه عاقبت الامر وارد شهر طائف شدند. این واقعه در ماه شوال در سال 10 بعثت جناب سرور عالم صلی الله علیه و سلم است که به سال 620 619 620 میلادی موافق می آید. حضرت آمد در طائف 3 برادر بودند، عبدیالیل، مسعود، حبیب، فرزندان عمرو ابن عمیر ثقفی. این 3 نفر سروری ثقیف بودند، سردار طائف بودند. اول پیش همین برادرها آمد در نزدشون نشست، گفت من پیغمبر خدا هستم، من برای دعوت شما آمدم، اگر خداوند هدایت تو کنه، اگر شما اسلام قبول کنید، نام شما در تاریخ به نیکی یاد می شود، نام شما را همچون مسلمانای عهد اول و همچون صحابگان پیغمبر صلی الله علیه و سلم ذکر میکنند. اما اگر شما این شرایط این امکان استفاده نبرید، شاید نامتون یاد شود، اما فقط به لعنت، به تکذیب. Абдуёлили бадбахт гуфт: агар ки Худованд тура пайғамбар карда боша, пас чаро пардаҳои хонаи Каъбаро ба дасти худаш дуруст намекунад? Пас чаро қурашиҳо мекашанаш? Падарсаги Масъудаш гуфт: дигар одам ёфт нашуд ки тура пайғамбар гузоштанд. Чаро ятими Абдуллоҳ пайғамбар мешудасту масалан ман не, масалан Абу Суфён не, Абу Суфён ибни Ҳарб? Ҳабибаш гуфт: ман ба ту сухан намегӯям, зеро агар ту пайғамбар бошӣ, ман қадру манзалати онро надорам ки ба як пайғамбар рӯ ба рӯ истодаву суҳбат кунам. Аммо агар дурӯғгӯ бошӣ, бо дурӯғгӯ сухан гуфтан ҳайф аст. Ҳазрат дид ки аз ино ҳеҷ дигар садое нест, ҳеҷ умеде нест, аз ҷош хест, гуфт: ба ҳар ҳол ҳамин суҳбати имрӯзаи моро сир аст, ошкор накунед. Аммо падарсӯхтаҳо ҳатто ҳамин хоҳиши пайғамбарам риоя накарданд, дар байни шаҳри Тоиф ҷор заданд. Ҳазрат муддати 10 рӯз дар Тоиф сукунат ихтиёр кард. Дилшикаста намешуд, зеро фармон аз ҷониби Худованд буд. Дилшикаста намешуд, баъзеҳо дашномаш медоданд, баъзеҳо аз пешаш меронданд, аммо ҳазрат гардан кач кардаву назди як тамоми сарварои Сақифа наздшон рафт ва ба сӯи Худо даъват кард. Бубинед, кор чӣ хел мушкил аст. Баъдан дид ки ҳеҷ муроде ҳосил нест. Аз ин гузашта девонаҳову аҳмақҳову кӯдакҳоро ҷамъ кардан, сақафиҳо бар зидди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам алониданд, кишкиш шудоданд, мисле ки сага кишкиш метӣ. Сангҳо дар даст пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам нияти хориҷ шудан аз Тоиф дошт ки дар роҳ аз ду ҷониб истодаву ҳазрат зери санг маломату дашном қарор доданд. Зайд ибни Ҳориса бечора бо баданаш пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллама мепӯшонд, саро ҳама кафид, ҳама дар хун оғушта. Аммо чанд нигаҳ медорӣ охи? Чандин сангаш дар бадани мубораки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам исобат кард. Поҳо ба хун оғушта. Вақте ки пои муборака дар замин мегузошт, замин пур аз хун мешид, аз тамоми бадан хун ҷорӣ буд. Дид ки вазъият бисёр бад аст. Дар роҳ як боғе буд. Аз дасти ин золимову ин ҷоҳилову аҳмақҳо ҳазрат ҳамроҳи Зайд ибни Ҳорисаи писархондаш дохили боғ шуданд. Вақте ки ино дар боғ дохил шуданд, баъд кӯдакону девонагону ин харону аҳмақон баъд қафо гаштанд. Дар боғ ҳазрат ба танаи девол такя кард ва дуои маъруфи хича кард, дуоеро ки иншоалло ҳар як мусулмон агар дар мушкилӣ ба афтада ҳамин дуоро бикунад, Худованд барош кушоиш ато мекунад. Ҳазрат ки бисёр бисёр дилмонда шуда буд, ҷонаш ба лабаш расида буд, такя ба девол ба сӯи Худо муроҷиат кард, гуфт: аллоҳумма илайка ашку заъфа қуввати. Парвардигоро, ман ба ту шикоят мекунам, гуфт. Худоё, гуфт, шикоят дорам аз заъфи қувват, аз беқувватӣ ба ту шикоят мекунам. Аллоҳумма илайка ашку заъфа қуввати ва қиллата ҳилати ва ҳавони ала ннос. Аз заъфи қувват, аз беилоҷӣ, аз ин ки аз дастам ҳеҷ коре намеояд, аз хору залил шудан Парвардигоро шикоят мекунам. Ин чӣ ҳоли зор аст, эй Худои бузург, эй Худои тавоно, ё арҳама роҳимин, анта раббул мустазъафин ва анта рабби ило ман такилни. Э Парвардигоре ки гуфт раҳмати оламиё ҳастӣ, о Парвардигори ҳамаи ҳамин мустазъафоти, ҳомии ҳамаи ҳамин заифот ҳастӣ, ҳомиву Парвардигори ман ту ҳастӣ. Ту маро ба кӣ гузоштӣ? Ба кӣ? بعید یتجهمونی. تو مرا به همه آدم دوری سنگدل احمقی که وقتی مرا میبینه قاش قوق در هم میکشه، دشنام و حقارت میکنه، تو به همه مرا واگذاشتی. ام الی عدو، تو مرا به دشمنان باقی گذاشتی پروردگارا، که تو خودت قوتشان دادی. این قوتی تو از نباشه از دست اونا هم کاری ساخته نیست. پس شکایت دارم خدایا، شکایت دارم. اما پیغمبر خدا است، پیغمبرها از حکم خدا آگاهند، پیغمبرها عاشق هم غضب خدا هستند هم عاشق لطف خدا. پیغمبرها تمام امتحانا را جوان مردانه متحمل می شوند. گفت این لم یکن بک علی غضب فلا ابالی. با وجود این گفت پروردگارا اگر من بدانم که تو نسبت من غضب نداری، اگر تو نسبت من غضب نمیکنی، من پروای این جور ظلمی دشمنان را ندارم، همه امیدم به تو است. ولکن عافیتک هی اوسع لی. اما من امید عافیتی تو را دارم پروردگار، من امید دارم که تو در پهلوی من شیر مردا را بس کنی، تا از اسلام و از من پشتیبانی کنند، تا نگذارن که هر یک خیره سر، هر یک عاقی پدر، هر یک پدر لعنت دیوانه نسبت من ظلم روا ببیند و همه در دست توست پروردگارا. ولکن عافیتک هی اوسع لی. لك العتب حتی ترضى ولا حول ولا قوة الا بك. پروردگارا گفت همین قدر در پیشت گریه و التجا میکنم تا زمانی که تو راضی شوی که من شکایت کردم. قوت توانایی همه از توست. تو هستی که شخصی را یا قوم و ملتی را بزرگ توانا میکنی و تو هستی که قوم یا شخصی را خوار و ذلیل بگردانی. لا حول ولا قوة الا بك. همه در دست توست. باغ با همو عتبه ابن ربیعه و شیبه ابن ربیعه این دو ملعون ظالم متعلق بود. همو شخصایی که نسبت پیغمبر صلی الله علیه و سلم جور میکردن، همو عتبه که ابوبکر صدیق در روش بلاغت میزد. وقتی که عتبه و شیبه دیدند احوال پیغمبر صلی الله علیه و سلم، حضرت گمان نمیکرد که عتبه و شیبه از یک گوشه نگهش دارند. گریه رخسارش وقتی دیدند، حتی همین دشمنای خدا قلبشون نرم شد، دلشان سوخت. یک غلامی نصرانی داشتن با نام عداس. گفتند در یک طبق انگور بگیر نزد محمد صلی الله علیه و سلم بر اندک از انگور استعمال کنند. عداس در طبق انگور را گرفت نزد حضرت اومد، التجا کرد که از همین انگور استعمال کن. حضرت گفت بسم الله الرحمن الرحیم و یک دانه انگور کنده در دهنش انداخت. عداس گفت این مردم این سرزمین بسم الله الرحمن الرحیم نمیگویند، خدا را به رحیمی و به رحمانی یاد نمیکنن، باری اول از دهن تو میشنوم. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت تو از کجا هستی، از کدام شهر هستی؟ گفت اصلی من از شهر نینواست، نینوا. گفت از شهر یونس ابن متا، مرد صالح پیغمبر خدا. تو گفت همشهری یونس هستی، حضرت یونس هستی؟ گفت تو یونس از کجا میدانی؟ این عرب ها نمیشناسن یونس. گفت یونس برادری من است، چه خیلی ندانمش. یونس هم مثل من پیغمبر خدا است. یونس هم قوم خودش دعوت کرده، عذاب و مشقت کشید، امروز همین بلا به سر من اومد است. عداس وقتی این سخن گفت از پیغمبر شنید، در پاهای حضرت افتید، پاهاش را بوسه میکرد، همون پاهایی که به خون آلوده بودند. دستای حضرت در سر چشماش میبالید. عتبه وقتی دید به شیبه برادرش گفت که این غلام طرف فریفته کرد، این ساحر است، غلام طرف فریفته کرد. وقتی که عداس پس گشت، Гуфтанд чит гуфт ба ту? Ту чаро дасту пои ӯро буса кардӣ? Гуфт эй хоҷа, ин шахс бузургтарин бандаи худост, солеҳтарин шахси рӯи замин аст, шумо намедонед ки ин чӣ касае. Ин ба ман қиссаҳое кард, аз ахбори маро бохабар сохт ки ба ғайр аз пайғамбаро касе намедонад. Аз ҳамун қиссаҳо моро огоҳ кард. Ва ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам аз боғ хориҷ шуда озими Маккаи Мукаррама дар раҳ меомад, бисёр маҳзун, бисёр ғамгин, дилаш дига аз ҳама мондааст, дига даст дил ба даъват пеш намеравад. Ҳатто Имом Бухорӣ ривоят мекунад ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам боре суол шуд. Суолкунанда модарму биби Оиша аст. Модарму гуфт: ё Расулаллоҳ, ҳал ато алайка явмун кона ашадда мин явмин Уҳуд? Ай ҳабиби Худо, гуфт, оё ба сарат ягон бор ягон балое омадааст ки аз рӯзи Уҳуд дида барои тура мушкилтар бошад? Ҷанги Уҳуда ку ҳамаи шумо медонед, алҳамдулиллоҳ. Ҷанги Уҳуд ҷанге ки байни мусалмонони Мадина бо мушрикони Макка шуда буд ва дар ин ҷанг пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 70 нафар аз дӯсто, хешу ақрабо, бародарои ҳамсангари хича аз даст дода буд. Биби Оишаи модармон мегӯяд ки оё аз ҳами Уҳуд барои тура мушкилтару дардноктар ягон рӯзе гузаштааст? Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: ё Оиша, лақад лақиту мин қавмики мо лақиту. Ман аз қавми ту, гуфт, эй Оиша, азобҳои зиёд дидам, аммо шадидтарин азобе ки ман аз ин қавм дидам ҳамун рӯзи Ақаба буд ки вақте назди ӯ се бародари сақафӣ рафтам, назди Абдуёлил, назди Масъуд ва назди Ҳабиб, ва маро қабул накарданд. Ва вақте ки ӯ бадгаҳаро, золимо нисбати ман зулм раво диданд, ба хун олудам карданд. Фаанталиқ ва ана маҳмумун ала ваҷҳи. Ҳазрат мега ман аз боғ хориҷ шудам, дигар сарам хам, сарма ҳатто набардоштам аз ғаму ғуссае ки боло муставлӣ шида буд. То ин ки ба қарни Саолиб расидам. Ин қарни Саолиб номи як мавзеъ аст, имрӯз бо номи Қарналманозил ёд мешавад. Яке аз ҳамун миқотҳое ҳаст ки аз ҳамун ҷо ӯ тараф дигар иҳром мебанданд мардум. Қарнулманозил. Дар ҳамун мавзеъ омада мега сар бардоштам ки дар болои сарам як абр. Фаиза ана бисаҳобатин қад азаллатни. Абр болои сарам соя кардеста. Ҳайрон шудам, мега. Тамоми роҳ аз Сақиф то Нахла Худованд амр кардааст малоикаҳоро абр овардиян дар болои сари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ки ҳабиби Худо дар зери офтоби тафсон азоб накашад. Ҳазрат ҳамин қадар мега ғаму андӯҳе доштам ки сарма аз замин набардоштам, ҳатто мутаваҷҷиҳ нашидам ки дар болои сарму абр аст. Дар шаввол, дар нимаи тобистон, дар гармии тафсон, дар Ҳиҷозе ки дар як сол як бор ё ду бор оё борон меборад ё не, абр омадааст болои сари пайғамбар. Ҳазрат мега фаиза назарту фаинна фиҳа Ҷибриил алайҳиссалом. Вақте хушрӯ диққат кардам, мега нигаҳ кардам, ҳазрати Ҷибриил алайҳиссалом аз пушти абр намудор шуд. Фанодонӣ фақол инна аллоҳа қад самиа қавла қавмика лак ва мо радду алайк. Ҳазрати Ҷибриил мега садом кард, гуфт ай ҳабиби Худо, ту маҳзун нашав, ту танҳо нестӣ. Худованд ҳамаи ӯ ҷабру ӯ разилиҳое кардан, ҳамаи ӯро дид, ҳама суханҳои қабеҳе ки дар ҳаққи ту гуфтанд, Худованд ҳамаро нисбати худ қабул кард. Ва қад бааса илайк малака алҷибол литаъмураҳу бимо шиъта фиҳим. Малоикаи кӯҳҳоро назди ту фиристод, малоикаеро ки кӯҳҳо дар ихтиёраш ҳастанд, ҳар амре ки кунӣ иҷро мекунанд. Ту шикоят кардӣ ки ман касе надорам, шикоят кардӣ ки касе аз ман пуштибонӣ намекунад. Худованд арз доди туро шунид, шикояти туро қабул кард. Як малоикаи бузург ша ки тамоми кӯҳҳо дар ихтиёраш ҳастанд ба хизмати ту фиристодааст. Ҳар амре мекунӣ, гуфт марҳамат. Ҳазрат мега малоика садом кард, саломум дод, гуфт ё Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳаза фима шиъта ав залика фима шиъта ин шиъта ан утбиқа алайҳим алахшабайн. Гуфт эй ҳабиби Худо, эй Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ман дар хизмати туам, чӣ мефармоӣ? Қасам ба Худо гуфт агар ҳозир бихоҳӣ ҳамин ду кӯҳе ки аз ду тараф Маккаро иҳота кардааст, яке бо номи Абу Қубайс ва дигаре Қуайқион, дар болои сари мушрикҳо ҳамаша пахш мекунам, ягон нафарша зинда намебонам, фақат ту амр кун. Аммо ин сухан ба раҳмати оламиён нигаронда шуда буд. Пайғамбаре ки ваҳиби Худост, ба пайғамбаре ки Худованд гуфт ки ва мо арсалнока илло раҳматан лилоламин, эй Муҳаммад, мо туро барои раҳмати оламиён фиристодем. Оё раҳмати оламиён раво мебинад ки кӯдакҳои бегуноҳ дар зери санг, дар зери кӯҳ ҳалок шаванд? Ҳаргиз не. Ҳазрат гуфт бал арҷу ан юхриҷа аллоҳу мин аслобиҳим ман яъбуду аллоҳа ваҳдаҳ ва ло юшрику биҳи шайъа. Гуфт ман фақат ҳамин як орзу дорам аз Худо, як умед, як таманно дорам аз Парвардигори бузург, ки Аллоҳи зулҷалол аз силби ҳамин падарои кофир фарзандони солиҳу бо имон ба дунё орад, ки фақат ибодати Худоро кунанд ва дар ибодати Худо касе ва чизеро шарик насозанд. Ва алҳамдулиллоҳи валминна, дуои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пеши Худо мустаҷоб шуд ва аз силби ин кофиро ҷавонмардое пайдо шуданд ки имрӯз ифтихори ислом ҳастанд, ифтихори таърихи башар ҳастанд. Ҳамаи ҳамин ба шарофати дуои ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам буд ки раҳмати оламиён аст. Ҳазрат байни қабилаҳо даъват мекард, суҳбат мекард, аммо афсӯсу сад афсӯс ки аксар суханҳош аз як гӯш дохил мешуда, аз гӯши дигар хориҷ. Хуб, ин қиссаро бубахше ки то охира наовардем. Ҳазрат дар Нахла омад. Шахсе ки аз Макка хориҷ шудааст, дигар имкони дохил шудани ба Маккара надошт, метонистанд қатлш кунанд. Ҳар шахсе ки мулоқоташ мекард, метонист ки қатлш кунад. Ҳазрат дар Нахла чанд рӯз сукунат ихтиёр кард. Дар ин муддат Зайд ибни Ҳорисаро фиристод назди се нафар. Ду нафар таклифи ҳазрата рад карданд. Ҳазрат аз онҳо кӯмак хост, пуштибонӣ хост ки ман ба пуштибонии шумо дохили Макка шавам, бар ҷони ман ситам нашавад. Ду нафар ки якеш Суҳайл ибни Амр аст, инкор карданд, қабул накарданд. Аммо як нафар аз байни онҳо бо номи Мутъим ибни Адӣ, Мутъим ибни Адӣ ибни Навфал ибни Абдуманоф, ки дар Абдуманоф бо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам якҷоя мешаванд, ҳамин Мутъим ибни Адӣ қабул кард. Гуфт ба дилу ҷон, агар чанде ки дини ислома қабул накарда буд, ба фарзандош амр кард, гуфт силоҳҳои хутуна бипӯшед ва тамоми қавмша бардошт. Бани Навфала ҳамаро ба по хезонд, сардор шуд. Гуфт шумо оё омода ҳастед ки дар роҳи барои сухани ман ҷонфидоӣ кунед? Гуфтам бале. Пас гуфт аслиҳатуро бигиред, ман ба Муҳаммад паноҳ додам, паноҳи сиёсӣ додам. Ҳазрат то замоне ки Мутъим ибни Адӣ ризояти хешро барош дод, дар Нахла буд. Боре ҳангоми намоз хондан Худованд як ида аз ҷинҳоро ҳидоят кард. از راه میگذشتند صدای تلاوت قرآن به گوششون رسید و چنان مجذوب شدند این جنها که ایمان آوردند به محمد صلی الله علیه و سلم. و قصه ایمان آوردن اونا در سوره جن روایت شده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. بگو ای حبیبی من، ای محمد صلی الله علیه و سلم، که خداوند به من وحی فرستاد، خدا به من وحی فرستاد که یک عده از جنها وقتی که تلاوت شیرینی تر از قرآن عظیم شأن شنیدن، گفتن عجب قرآنه، چیز کلام شیرینه، چی کلام جاذبه. یهدی الی الرشد فآمنا به ولا نشرک بربنا احدا. این کلامی هست که انسان به سوی رشادت، به سوی بزرگی، به سوی پاکمنظری دعوت میکرده است، به سوی حق دعوت میکرده است. پس ایمان آوردیم به آن، به الله همچون معبود و به محمد صلی الله علیه و سلم همچون رسول او. فلا نشرک بربنا احدا. پس هرگز به خدای بزرگ شرک نمیوریم. چرا خداوند پیغمبرش خبر کرد؟ زیرا گفت که ای حبیبی من، من اگر لازم شوه لشکرم زیاد است، تمام دنیا لشکری من است، همه را به کمکی تو میخیزانم، تو ذره محزون نباش. بعد این خوشخبرها و بعد این بشارت هایی که از جانب خداوند به محمد صلی الله علیه و سلم رسید، حضرت دیگر چنان دلشاد شد که باز همون عزم و جذب پیشینه در بدنش پیدا شد، باز برای در آینده دعوت کردن مردم آماده و حاضر شد. و مطعم ابن عدی هم با فرزنداش آمدن، حضرت گرفتن یک راست نزد خانه کعبه بردن. مطعم نعره زد در بین قریش، گفت من محمد پناه دادم، هر کسی که نسبت محمد جبر کرد نسبت من کرده است، من بر ضدش میخیزم. مطعم ابن عدی قبل از فتح مکه، حتی قبل از جنگ بدر از دنیا رفت است، به ایمان رفت. اما همین کاری خیری کردگیش چنان در ذهن پیغمبر نشسته بود که وقتی که در زمان جنگ بدر کفار مدت مقدار 70 نفر از کفار قریش به اسارت غلطیدند، حضرت گفت قسم به خدا اگر مطعم زنده میشد، اگر همینا را از من میخواست همش آزاد میکردم. پس ببینه که کاری خیر فراموش نمیشه برادر. این یک چند نکته بود از رنج عذابهایی که حضرت صلی الله علیه و سلم در راه تحکیم اسلام، در راه ترویج علم قرآن متحمل گشته است و کشیده است. من به شما رساندم همه اخبار صحیح، اخبار درست، هر چی که گفتم کتاب ها را نامبر کردم. متاسفانه به سبب بعضی کتاب هایی که افسانه‌شو از حقیقتشو بیشتر است، مثل درة الواعظین و امثال اینا، در میان مردم ما همه قصه های بردروغ بسیار رواج یافته است. بس است بچه‌ها، فقط چیزی را قبول داشته باشه که به صحت رسیده است. الحمدلله والمنه امروز کتاب هایی که صحیح هستند، کتاب هایی که استنباط میکنن، هر حکمی را که بیان میکنن یا هر قصه ای را که میکنن زیاد هستند. از همیا خواهش میکنم استفاده بره دیگه. همین افسانه گویی و افسانه بافی را بس کنید. همین دنیا را ویران میکنه همین افسانه بافی و افسانه گویی و شایعه های بر دروغ. برای همین لازم نیست. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع. برای مرد گفت کافی است که از دروغ همین قدر کافی است که هر چیزی را شنید تحقیق نکرده در میان مردم شایع بسازد، یعنی ترم دروغگو میشه. امروز متاسفانه در جامعه یک کار بسیار شنیع رایج شده است. امروز در کوخنی و در کوچه و در بازار و بعد همین سویت که نیست، بعد اعلان میکنیم، جور میزنیم، به تحقیق، به یگان چیزا فهمیدن، اه بچه سویت فروختن. Света фурӯхтан барои ҳамун дармон намерасад. Аз барои Худо ҳамин гап ба ҳақиқат зарраи мувофиқат намекунад. О Худованд ақл ту додааст. Дар Тоҷикистон имрӯз нархи ҳамун барқ нархи байналмилалия, шумо медонед, шояд дар баъзе чизо аз ҳамун нархи байналмилалиро қиматтар бошад. Ҳамин нархе ки масалан аз масҷид мо метем 25 26 дирҳам аз барои ҳар як киловатташ, дар Россия ҳам нест, дар Қавро ҳам нест. Охи вақте ки барқ фурӯхтан лозим шавад барои пул, ҳамин Тоҷикистон чӣ дар дора мардумаш хичу пул метан, ҳама омода ҳастанд ки дар бегона мефурӯхтиянд. Аз барои Худо бовар кунед, ҳамин шоеаҳои бардуруға аслан бигирем, душманои дину душманои давлат ҷорӣ мекунанд, дар байни мардум паҳн мекунанд. Ман аз ҳамат хоҳиш мекунам, ҳамин тари сафсатаҳоро бовар накунед, гӯш накунед. Охи ки мефурӯхтанд дар зимистон, чӣ ба нафурӯхтанд? Дар зимистон қиматтар ба чӣ ба нафурӯхтанд? Агар ки мефурӯхтанд, шумо диде ки дар ҳамун феврал як чанд муддате дигар 10 соатӣ свет медоданд дар қишлоқҳо, зиёд карданд. Ҳатто ҳақиқатан ҳамун об кам шидааст, паст шидааст. И ягон ҷои чӣ надора, охи пинҳонӣ надора. Барои ҳамин ба ҳамин сафсатаву ба ҳамин суханҳое ки сабабгори низоъу сабабгори фитнаву сабабгори фаҳшу фоҳишигӯиву сабабгори кинаву кудура дар миёни мусулмонҳо пайдо шидан мегарданд, бовар накунед. Ман иншоалло яқин дорам ки мардуми масҷид, хосатан ин бародарое ки дар масҷиди мо намоз мехонанд, ҳар сафсатаеро ки таҳқиқ нашидааст, асос надора, ҳаргиз қабулам намекунанд ва ҳаргиз ба ин сафсатаҳо гӯшам намеандозанд. Дуо мекунем, Парвардигоро, суҳбатмона суҳбати муассир гардон, на аз суҳбатҳои бетаъсир. Парвардигоро, ин ранҷи мушаққатҳое ки ҳабибат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар роҳи таҳкими ислом кашидааст, барои мо як намунаи ибрате қарор деҳ, то ин ки ба ҳар як андак мушаққате заифнолӣ накунем, гиряву фиғона ба усмон набардорем, балки баръакс иродаму комилтар шавад, сабру таҳаммулму бештару зоидтар гардад. Ва Худовандо, ҳабибат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама сарафроз гардондӣ, барош башорат додӣ ва дар Қуръони азимушшаънат барои мусалмонҳо башоратҳои зиёде додӣ. Аз ҷумла, Парвардигоро, фармудаи: ҳар касе ки мара нусрат кунад, ҳар касе дини мара нусрат кунад, ман носири ӯ ҳастам. Ин тансуруллоҳа янсуркум ва юсаббит ақдомакум. Агар шумо дини Худоро кӯмак кунед, Худо кӯмаки шуморо мекунад, Худо дастгири шумо аст ва қадамҳои шуморо росиху устувор мегардонад. Пас, Парвардигоро, мусоадат фармо ки ҳар кадомон мувофиқи қудрат, мувофиқи тавоноиму барои дини Худо як кӯмаке кунем, як дастгирие кунем. Ва Парвардигоро, қадамомона росиху устувор гардон ва аз ин роҳи сиротулмустақим, ки алҳамдулиллоҳ ба ҳидояти ту имрӯз дар ин роҳ ҳастем, ҳаргиз бора мунҳариф кардани ҳамин пул чӣ буд, барои чӣ буд? Бародарои азиз, масҷид масҷиди хайрия аст. Ин масҷид масҷиди хайрия аст, яъне хайрияро метавонад ҷамъ куна ва ба шахсое ки мустаманд ҳастанд, барошон яъне эҳтиёҷ доранд, бирасонад. Ва баъзе ҳамун бародаро вақте номшона мегири, бечораҳо хиҷолат мекашанд. Қасам ба Худо, ина дар масҷиди Худо ҳастам, як бародари исломӣ дар як мушкиливу мушаққат гирифтор шудааст. Аввалан гурдаи духтарчаша оператсия кардиян, гирифтиян як гурдаша. Сониян занаш дар ҳамин ҳолати марг қарор доштааст, бояд ҳатман ҷарроҳӣ шавад, аммо аз ӯ маблағ талаб кардиян. Бечора ҳамун имкони доданша надоштааст. Омад дар пеши ман, ҳатто оби дидаш ҷорӣ шуд. Аммо аз бас ки ман гуфтам ҳамун хиҷолат накаша, чизе эълон накардем. Хостем ки дар ҳамин кори хайр ҳама шарик шавед. Шояд ман агар эълон мекардам, ҷавонмардое ёфт мешиданд ки ҳамин корро бипардозанд, аммо иншоалло дар ин кори хайр ҳама шарик шуд. Албатта, ӯ маблағе ки ба ӯ бародар лозим буд, мо натунистем ҷамъ кунем, не ки ба ҳар ваҷҳ сурат иншоалло бисёр миннатдор аст. Ҳамун як намозгузори ҳамин масҷиди мо аст. Ӯ барои касое ки шаку шубҳа доранд, ин амира хабара расондум. Ва ҳар кадомат метавоне ки дар мо ҳамин шаффофият ба куллӣ риоя мешавад, бародаро, метавоне ки муроҷиат кунед. Мо хазинадор дорем, пул хел ҳисобу китоб мешавад. Шахсан худи ман, қасам ба Худо, ҳамусу наздик намешам ҳеҷ вақт. Ҳамин қасоле ки ман хатиб будам, ягон бор ина бигзор биган, ба ҳамун хазинашу наздик нашидам ва наздик ҳам намешам, иншоалло. Ва ӯ хазинадор ҳамаро ҳисобу китоб мекунад, ҳамаи отчёто ҳастай. Агар касе масалан зарраи шаку шубҳа дошта бошад, метавонад ки биравад тафтиш кунад. Ягон мушкилӣ надорад, ягон гумони бадам дар ҳаққи ҳеҷ ка намебарем. Аммо як чиза ба яқин бидонед, ки ин масҷид ҳар маблағе ки ба масҷид меояд, ин ба хонаи Худо меояд. Алҳамдулиллоҳ, ин чизоро мо аз шумо беҳтар мефаҳмем. Худованди бузург алҳамдулиллоҳ ки ризқу рӯзии моро ҳам маҳайёе кардааст, ки ҳатто вақте намеёбам ки даъвати баъзе бародаронро қабул кунам. Барои ҳамин зинҳору зинҳор ягон зарра бо шаку шубҳа накунед. Ҳар коре мешава ҳама ба хайр аст, ба манфаат аст ва ҳар касе ки агар бихоҳа метавонад ки муроҷиат кунад. Иншоалло тамоми маълумотҳоро дар пешиш мемонанд. Аз ҷумла ҳамун маблағе ки ҳафтаи гузашта ҷамъ шуд, ки дар чӣ сарф шуд, ба кӣ дода шуд. Мисол вақте ки ҳамун пула маблаға ба як кас додан хайр мекунанд, аммо аз бас ки беҳуҷҷат ҳеҷ раво нест, ӯ мардак имзо кардааст, навиштааст, бечора аризаш дар ҳамиҷа ҳастай. Хуб, дар ҳаққи як бародари бисёр муътабар дорем, бародари азиз аст, ҳоҷи Идибек, дуо мекунем ки Худованд саодати дунёро насибу рӯзиш бигардонад ва ҳамеша маҳиб ва ҳамеша сарбаланд бошад. Дар ҳаққи Саъдуллоҳу Назруллоҳу Муҳаммад Али ва Аҳмад, аки ёро бародар намегем, барои ҳамаш акаву додар нестанд, аммо як командаанд, як компанияанд. Дар ҳаққи ҳамиё дуо мекунем ки Худованд ҷамеи муроду мақсудошонро ҳосил кунад ва дар касбу коршон равнақ ато фармояд. Як бародармон номаш Абдураҳим ай, бачаи хурд аст, Раҳимаш мегуфтанд, гуфтам ира Раҳим нагин, и Абдураҳим ай. Ҳамин Абдураҳимо бисёр мардакҳои хуб мешаванд. Дуо мекунем дар ҳаққаш Худованд соҳиби зани солиҳа ва фарзандои солиҳаш бигардонад. Дар ҳаққи ҳоҷи Ибодуллоҳи бародармон Парвардигор хайри дунёро насибу рӯзиш бигардонад. Ду бародари бисёр азиз дорам, воқеан барои ман бисёр маҳбуб ҳастанд, Беҳрӯзҷону Баҳодурҷон. Дуо мекунем дар ҳақшу Парвардигор аввалан тоату ибодатшона ба даргоҳат қабулу мақбул созу тӯшаи охират гардон ва баъдан аъмоли солиҳу неке ки дар роҳи ту анҷом медиҳанд, Парвардигоро ҳамаи инора ба инобат гирифтаву фардо рӯзи қиёмат ҳамроҳи муҳибошон ҳашршон гардон. Дар ҳаққи бародарму Зоҳирҷон дуо мекунем ки чанд муддат аст бемор аст, Парвардигоро барош шифои комилу оҷиле ато фармо. Як бародар чанд адад афтоба овардааст, обдаста барои тоҳорат кардан. Дуо мекунем ки Худованд ҷамеи муроду мақсудошо ҳосил гардонаду хайри кардагиша ҳамчу садақаи ҷория ба даргоҳаш қабулу мақбул фармояд. Омин. Ҳамин мактубот хуб, як бародар мегӯяд модарам дирӯз дар синни 81 солагӣ олами фониро бадруд гуфтанд. Инно лиллоҳ ва инно илайҳи роҷиун. Аз шумо хоҳиш дорам дар ҳаққи модари ман дастаҷамъона дуои хайр кунед. Бо эҳтиром, Иззатуллоҳ аз Гиждалобод. Худованд модари тара ва тамоми модарои мусалмона ки эҳтиёҷ ба дуо доранд, Парвардигоро раҳмату мағфират кунад. Як бародаре доштем ҳамдарс ҳамсабақ бо номи Бахтиёр. Иншоалло оли як хатми Қуръон ҳам кардам барош, вале дар вақти тиловати Қуръон баъд мебахшем. Ӯрам дар ин дуо қуш мекунем ки Парвардигоро дар ҷавори раҳмати хеш бандагони муъмини худро ки олами фониро бадруд гуфтаву ба олами боқӣ рӯ овардаанд, дар ҷавори раҳмати хеш мустақар гардон. Омин ё раббалоламин. Як бародар мегӯяд дуо кунед ки аз маҳбасхонаҳо бародарони мо озод шаванд. Дар ҳаққи бародарон дуо мекунем ки Парвардигор ҳарчи сариътар ва зудтар аз маҳбасхонаҳо озод шо кунад, то ин ки ба назди зану фарзанд, ба назди аҳли аёли хеш баргарданд. Иншоалло умед аст ки дар наздик омадани истиқлоли ҷумҳурӣ, 20-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Иншоалло мо умед дорем, албатта раҳбари давлат бародарора, касоеро ки масалан дар маҳбасхонаҳо ҳастанд, баъзеҳоро шояд ки маҳлатҳошонро кам кунанд, баъзеҳоро албатта ки озод мекунанд. Пас дуо мекунем ки Парвардигор бародарои мусалмони моро озодии ҳар чи зудтару сариътару насибу рӯзӣ гардонад. Омин ё раббалоламин. Ҳама дуо аст, иҷа дуо зиёд аст ва мутаассифона вақт танг аст. Дастаҷамъона дуо мекунем Парвардигоро ҷамеи муроду ҷамеи орзуҳои мусалмононро бароварда гардон, ҷамеи мушкилотмонро ҳал соз. Парвардигоро, давлатмонро ободон гардон. Худовандо, сулҳу салоҳа дар миёни мусалмоно устувор соз. Парвардигоро, бародароеро ки дуоталаб ҳастанд, бародароеро ки умед ба раҳмату мағфирати ту доранд, бемор ҳастанд, барошу шифои комилу оҷил ато фармо. Ба бародарои бефарзанд, худованду, фарзандои солиҳ насибу рӯзӣ гардон. Ба бародарое ки дар мушкилиҳои иқтисодӣ гирифтор ҳастанд, худовандо, ризқу рӯзии фароху васеа насиб гардон, то аз мушкилоту аз қарзҳо раҳоӣ ёбанд. Ба бародарое ки хешу ақрабои хешро аз даст додаанд, худовандо, раҳмату мағфирата нисори гузаштагоншон кун. Раббана ифтаҳ байнана ва байна қавмина билҳақ ва анта хайрул фотиҳин бирахматика я арҳамар роҳимин.